Салом, акаҷон, акаи Диловар, ба ҳамаи кулли мардуми Тоҷикистон саломи худро мерасонам. Ташаккури зиёд ба акаи Диловар, ба халқи Тоҷикистон, ки дастгирӣ карданд, фарзандони маро дар рӯзи вазбиниашон дастгирӣ карданд. Ба ҳама салом мегӯям. Ин албатта вазифаи ҳар яки мо аст. Нигоҳ кунед, аввалин суоле ки байни мардум буд, чун пас аз оне ки мо аз онҳо суҳбат кардем, шунидем, албатта агар ки инсон хоҳад бозӣ кардан, бозӣ аз ду тараф мешавад, чӣ ду даста мешавад, чӣ футбол аст, чӣ теннис аст, ҳар чӣ ки бошад, аз ду тараф мешавад. Аммо навори мо аз як тараф буд. Онҳо ин кардан, вай кардан. Аввалин суоли мо, ки келинро бад карданд ва гуфтанд, ки гурехт. Ана. Бале, акаҷон, ман ин суханҳоро шунидам, хело ғазабонӣ шудам. Ин ҳамаш дурӯғ аст, бовар накунед. Мардуми Тоҷикистон, ба ин гапҳо бовар накунед. Ман гирифтагиам. Ҳамин рӯз аст, ки ман маҷбур шудам аз дасти онҳо гирезам. Чӣ тавре ки диде, дар навор кӯдакони маро зада латукӯб карданд. Ин ҳамаш як аз номи падарашон буд, ба ман съёмка карда фирсонданд. Ин ҳамаш маҷбурам буд, ки ман аз ин ҷо маблағи калон роҳӣ кунам. Байни мардум мишмишҳо буд, ки гӯё ки падараш кӯдаконро ба он хотир мезанад, ки пул фиристад. Аммо вақте ки мо гуфтем, бибиаш рад кард, гуфт, ки на, ин гуна нест. Ҳамин гуна буд? Бале, акаҷон, ин гап рост аст. Ман ҳар гоме ки пул мефиристодам, сумҳои калон мефиристодам, дар он хонадон ман беҳтарин келин будам, беҳтарин зан будам. Занакҷон мегуфт, суханҳои нағз мезад. Рӯзе ки ман бепул мемондам, пул фиристода наметавонистам, фарзандони маро ҳама хел латукӯб мекард. Ҳоле ҳамаи сообщение ҳое ки навистааст шавҳарам, дар телефони ман сохранить аст. Дар банк меравам, иншоаллоҳ, рӯзҳои наздик якум билете ки шуд, ман меравам, фарзандонро мегирам, соҳибӣ мекунам. Намегузорам, ки дар дигар дар фарзандонам дар пояшон хол бизанад. Ман ҳамаи чекҳоро ба мардуми халқи Тоҷикистон мерасонам, ки дар ҳангоме ки ман дар шаҳри Русия омадам, ман чӣ қисм роҳӣ кардагиам. Ман дар нияти хона гирифтан омадам, аммо шавҳари беномусамро обеспечить кардам. Дар русиш гӯяд, ҳамин хел мешавад. Фаҳмо, фаҳмо. Ҳамин чанд сол давом дод, яъне ки фарзандҳоро латтукӯб мекард ва мегуфт, ки пул равон кун? Чанд сол давом кард? 1 солу 4 моҳ, акаҷон. Яъне ки 1 солу 4 моҳ чӣ гуна тоқат кардед, чӣ гуна латтукӯби фарзандҳоро? Ман тоқатам тоқ шуд, ҳангоме ки фарзандони ман телефон мекарданд, ба ман жалоб мекарданд, ки аяҷон, сум роҳӣ мекунед, ба мо ягон чӣ намехаранд, ба мо чиқим намекунанд. Ҳамаяшро дар назди ошноҳошон, бо ҷураҳошон сарф мекунанд. Мегуфтанд: «Тоқат кунед, фарзандонам, ҳамаш хуб мешавад, мо якҷоя мешавем, ман ҳардуи туро мегирам». Ҳамин последний фарзандони ман занг задан, духтарчаам гуфт, ки аяҷон, моро хело латукӯб кардам, акамро венашро бурдам, дар ишкамош код доштам, ки то ин ки мекушам, фарзанди ман нестӣ. Ин гуна видеоҳо ҳаст? Ин ҳолатҳо видео нест? Нест, акаҷон. Дар ман видеовызов кард, нишон дод. Ман ҳамчу модар тоқат карда натавонистам, ки фарзандонамро ин гуна ҳолат бинам. Телефонро куштам ва хешу таборонам занг задам. Видео чӣ гуна паҳн шуд? Ҳамин видео чӣ гуна паҳн шуд дар шабакаҳои интернетӣ? Ман ба хешу таборонам партофтам ин видеоҳоро. Баъдҳо ба ман як одами хубро рӯбарӯ кардам, номерои маро додам, гуфтам, ки ба ҳамин одам гап зан, ин одам мефаҳмад. Апаҷон, ба шумо сад бор ташаккур мегӯям. Ҳамон одам маро бо Сангинзода Воҳидҷон рӯбарӯ кардам, номерошонро додам, бо воситаи интернетӣ мо гап задем. Корманди, корманди милитсия, ба милитсия дода. Бале, он хонум, он хонуме ки Он хонуме ки барои мо тамос гирифта буд, мову шуморо бо ҳам пайваст кард, яъне ки ӯ гуфт ки мо ҳамин корро ташкил кардаем, ҳамин видеоҳоро пешниҳод кардем. Ӯ ҳам дӯсти мо аст, шиноси мо аст, ҳам шиноси шумо аст. Ҳамин тавр? Фақат баъдан дер фаҳмидам. Ҳамаш рост аст. Суханҳои нек мегӯям. Ташаккур ба шумо ки вақти худро дареғ надошта ба мо вақти худро сарф карде. Не, ин чиз боиси ташаккур нест. Вақте ки наворро мардум дида буд, дигар ҳама хоб аз дидааш парид. Пас аз ҳамин навор, пас аз ҳамин навор, худо шоҳид аст, ман намедонам, баъзан нафарҳо моро гуфтанд ки ту пиар мекунӣ. Мо 3 сол омада омада ки дар ҳамин барнома пиар мекардем, ин боке надорад. Дуввум гуфтам ки ту бояд, не, ин дуруст, нигоҳ кунед, барои ман чандин занҳо, кампирҳо занг зада гирия карданд. Худо шоҳид аст ки гирия карданд ки диламон сабук шуд. Чандин мардум гуфт ки диламон сабук шуд, яъне ки ҳамон наворро дидем, сабук шудем. Акаҷон, раҳмат ба шумо, раҳмат ба шумо ки як одами даюсе ки фарзанди худро ҳамин қалату кӯб мекунад. Дар он хонадон ман ҳамчун ғулом будам, ҳам хушдоманам, ҳам шавҳарам, ҳар ду кас маро дошта мезаданд. Дар он ролике ки шумо якум бор тайёр карда, шавҳарам гуфтааст ки аз хона баромада рафт квартира снимат кард. Ин гап дурӯғ аст. Аз хонаи худаш хушдоманам маро худаш пеш кард. Ту як ятимче, на падар дорӣ, на модар дорӣ, ба ҳеҷ кас лозим нестӣ, ҳеҷ кас туро қабул намекунад, биниятро кашида дар хона мебибо гуфт. Медонӣ хоҳарак, хушдоманам ҳаст. Обрӯй, иззат, яъне ки онҳо ҳар чӣ гуфтанд, ин аҳамият надорад. Обрӯй, иззат дар дасти Парвардигор аст. Агар ӯ нахоҳад, касе резонданаш наметавонад. Яъне чун гуфтем, бозӣ ду тараф мешавад, мо як тараф бозӣ мекардем, яъне ки онҳоро шунидем. Акнун бисёр мардум хоҳиш карданд ки бояд модарашро ҳам шунавем. Ба чӣ хотир шуд, чӣ сабаб шуд, модараш гурехт, чӣ шуд, номи модарашро бад карданд. Аз ин сабаб гуфтем ки биё як барномаи дигар мекунем. Бале акаҷон, ташаккури зиёд, вақти худро дареғ надоштед. Дуюм бора ҳам ташаккур мегӯм. Ман аз вай хонадон нагирифтаам, ҳама ин гапро медонад. Ман бо маслиҳати хушдоманам ба Россия омадам. Ман як ҳафта пеш аз Россия омаданам ман бо хушдоманам шида ҳамсӯҳбат шудам. Ман гуфтам ки духтарат ҳамин корро кард, ҳама ба сари ман гузошт ки ман бероҳа шудам, ман фоҳиша шудам. Лекин ин корҳои кардагӣ духтари худаш кард. Ман бо хушдоманам ҳамсӯҳбат шудам, угроза кард барои ман, аз турма, аз маҳбас бироям туро мекушам, дар ин хонадон ту ғулом мешавӣ, ҳамчун сар туро нигаҳбонӣ мекунам. Дар подвал дароварда аз угрозаҳои шавҳарам ман гирифта омадам акаҷон. Таҳдид мекард фарзандонамро бо одами ҳамин боваринок ба хона гусел кардам, что ман Россия рафтосиям, кор мекунам, иншоалло омада хона мегирам, ҳардуи туро соҳибӣ мекунам. Ман фарзанди партова надорам акаҷон, дар ин дунё ман на модар дорам, на падар дорам. Мефаҳмем. Ҳазор модар бад ҳам бошад, ганда ҳам бошад, лекин фарзандашро дӯст медорад. Ина ҳама медонад, модар модар аст, ҳама медонад. Дар ин бобат мо ҳеҷ шаку шубҳа надорем. Аммо дилгир нашавед, ростӣ мегӯям, мо тамоми мардҳои Тоҷикистон омода ҳастем барои онҳо падарӣ мекунем ва боварӣ дорам миллион миллионҳои мардоне ки ҳастанд, оне ки тамос мегиранд, миллион миллионҳо ҳастанд, ҳама омода ҳастанд ки пуштибонӣ кунанд ва падарӣ кунанд. Худо шоҳид аст, чандин нафар гуфтанд ки мо метавонем ки инҳоро дар хонаи худамон ҳатто қабул кунем, ҳамчун хоҳар, ҳамчун фарзанд. Хело зиёд буданд. Ташаккури зиёд ба ин суханҳои гуфтагиатон, ба халқи Тоҷикистон, ба ҳама ташаккур мегӯям. Худо хоҳад иншоалло насиб бошад, дар якум рейс ман ба Тоҷикистон меравам, бо шумо мешинем, фарзандонам ҳамсӯҳбат мешавем. Ман бо ҳаққи гапро мефаҳмед. Ҳозир фарзандони ман дар тарсу ҳаяҷон ҳастанд, яъне ки онҳоро падарашу бибиаш тарсонданд ки ҳозир падаратонро ганда гӯед, Падаратонро ҳабс мекунад, модарат дар Россия, ҳарди туро дар ятимхона мегирад, яъне ки детдом мегирад. Мишмишҳои мардум дар комментария ҳамин гуна бисёр буд, ки мегуфтанд, ки инҳоро ёд доданд, инҳоро ёд доданд ин гуна сухан гуфтанро. Яъне ин чиз асос дорад, аз ин маълум мешавад. Бале акаҷон, бале акаҷон, ҳамаи ин гапҳоро ба фарзандони ман ёд додам пешакӣ, ки агар ҳарди ту гӯе ки падарамон моро мезад. Алло, мешунавем, мешунавем. Яъне ки агар ҳардуи ту ки гӯи фарзандонамро тарсондаам, ки агар ҳардуи ту бигӯе ки падарамон моро мезад, ҳардуи ту ба детдом меафтоӣ. Аз ҳамин тарс фарзандони ман дар ҳаяҷон ҳам гап зада наметавонанд. Як рӯз пеш ман бо ҳам суҳбат шудам бо фарзандонам. Фарзандонам гуфтанд, ки аяҷон, кай меояд, маро мегиред, барвақттар биёед, аяҷон. Овозошонро сабт накардед? Овозошонро нигоҳ кунед. Ҳар телефон фаҳмо, ҳоло техника замона хело пеш рафтааст, ки ҳамон телефоне ки дар телефонаш ҳар чӣ ки буд, яксола барқарор мекунад, яъне восстановление мекунанд, тамоми маводҳояш мебурад, ҳар чиз навор гирифта буд, инҳо ҳаст. Ва бо фарзандони шумо беҳтарин психологҳои бачагона кор карда истоданд. Ман рафта худам шоҳид будам, кор карда истодам, ки онҳоро оҳиста оҳиста ба ҳамин чиз мубаддал мекунад ва аз онҳо ҳар чӣ ки ҳаст мегиранд. Акнун асосӣ ман ба шумо гуфтаниям, фарзандони ман ҳатман маро мефаҳманд, ҳатман мегӯянд чӣ воқеа буд дар вай хонадон, чӣ гапу калоча буд, ҳамаашро мегӯям. Иншоаллоҳ ман равам ваҳо дилпур шаванд, модарошон дар наздашон ҳасту ба детдом намеафтоянд. Ҳатман фарзандони ман мегӯянд, ҳоло он ки вайҳо тарсидагианд. Дуруст. Акнун саволи асосӣ: ҳоло агар ки мегӯянд модараш аз Русия биёяд, фарзандонашро мегирад ё ба он хонадон меравад? Умуман чӣ мешавад охирин? Не акаҷон, ман худо хоҳад меравам ба раиси шаҳри ноҳия, ба тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод мекунам, барои ман ёрдам ҷудо карда шавад. Ман фарзандони худамро мегирам дар наздам, иншоаллоҳ фарзандонам бо ман мешаванд. Ба ҳеҷ куҷо намемонам ки бе ман бошам фарзандонам. Ман ба ҳеҷ куҷо намемонам. Ман дар ин дунё ду фарзанд дорам, на падар, на хоҳар, на бародар, на модар, ҳеҷ кас надорам ғайр аз ин ки ду фарзандам. Иншоаллоҳ меравам, ҳамаи чеки банкҳоро мебардорам, ба халқи Тоҷикистон нишон медиҳам, фарзандонамро аз они худ мекунам. Дигар намегузорам ки барои ба пои хори фарзандонам хор бизанад. Фаҳмо. Дар охир ба мардум чӣ гуфтанӣ доред? Мардуме ки ҳама тамошо ба мардуми кулли Тоҷикистон гуфтаниям, ки кадом одаме ки маро дастгирӣ карданд, ташаккури зиёд. Ман ҳамаи комментарияҳои шуморо хондам, ба подписчикони акаи Диловар сад ташаккур, ба ҳама бурдборӣ мехоҳам. Ононе ки мардоне ки дар ҳаққи ман гапҳои ноҳақ заданд, шумоён намедонистед дар он хонадон чӣ гапу чӣ хулоса буд, чӣ қадар маро азоб доданд, шумо намедонистед. Илтимос хоҳиш мекунам, гапҳои қабеҳ назанед. Дар як хонадон шумо зиндагӣ кунед, баъд мефаҳмед ки чӣ дар вай хонадон азобу машаққат буд, чӣ рӯзҳое ки ман аз сар гузарондам. Ба ҳаматон ташаккур мегӯям. Бале, азоби маро ҳам фаҳмед, ҳамчун модар ман дигар илоҷ надоштам ки ба кормандони милитсия хабар додам. Ин ҳолат ҳолате буд, ки чандин нафари дигар ба қадри фарзандҳошон расиданд. Ин ҳолат рости гап чашми аксари мардумро боз кард. Ин як дарси ибрат буд. Аммо дунё, давлат, кишвар, мардум бесоҳиб нест. Ҳатман ҳар кас ҷазояшро мегирад. Одаме ки набуд ки сари маро молида, маро пуштибонӣ кунад. Ягон одам надоштам, ки маро пуштибонӣ кунад. Ту хавотир нашав, мегуфтӣ, ки одам надоштам ман, акаҷон. Ҳеҷ касам набуд маро пуштибонӣ кунад. Аз угроза и вайҳо ман метарсидам. Бисёр суханҳои қабеҳ мегуфт: агар ки ман дар турма афтам, ту барои ман соучастник мешавӣ, мегуфт. Фаҳмо. Ҳамин гапҳо, ки маро метарсонд, акаҷон, аз тарсу ваҳм ман гирехтам. Агар вай одам мард мебуд, оилаи худро соҳибӣ мекард. Аз дасти вай ҳама ҳамсояҳо ба дод омаданд. Бобояш хонаи худро партофт, ба хонаи дигар бурафт. Бародараш бо оилааш аввал хонадон буромда бурафт. Яъне ки ман агар фоҳиша шуда бошам, аввал хонадон буромда бурафтошам, ҳамиқа одамҳои дигар чӣ ба аввал хона баромада рафтанд? Ҳаминро ҳам фаҳмед, бародарон ва хоҳарони азиз. Дар ҳаққи ман суханҳои бад назанед. Ман ҳам модар ҳастам, ман ҳам дил дорам, ман ҳам месӯзам барои фарзандон. Фаҳмон, бисёр хуб, ташаккур мехонем ва бехавотир бошед, фарзандҳо ҳама хуб ҳастанд. Мо зинда дидемшон, наздашон будем ва ҳатман бовар дорам, ки ҳар нафаре, ки моро мешиносад, ба мо тамос мегирад, мегӯяд, ки мо чӣ хизмат кунем. Аз ин сабаб бехавотир. Мегӯяд, ки хонашон дар куҷо аст, мо чӣ хизмат кунем, чӣ кор кунем. Ин маънии онро дорад, ки ҳама паҳлӯи шумо ҳастанд. Барори кор мехонем ва гуфтанӣ ҳастем, ки ҳақиқат ҳатман дасташ боло мешавад. Ташаккури зиёд ба шумо, акаи Диловар, ба акаҷонам. Ман номашонро гирифтан намехоҳам. Аз номи ман ва аз номи фарзандонам, иншоаллоҳ, ман ба Тоҷикистон меравам, фарзандонамро соҳибӣ мекунам ва бо шумо рӯбарӯ мешавем ва суханҳои ҳақро аз даҳни фарзандонам мешунавед. Хуб, фаҳмо, худоҳофиз. Худоҳофиз, акаҷон, саломат бошед. Раҳмат. Орзуи фарзандонро бинед, акаҷон. Ташаккур, чун бисёр хоҳиш карданд, ки як бор суҳбат кунед бо модараш, як бор суҳбат кунед. Аз ин сабаб моро пайваст карданд. Барори кор. Майли, акаҷон, хуб.